Короче, бачо, ча, моя хулусада омадам ки мейрам шаҳри худум. Ай пай кор борон мешам радно, як гала штраф дорум, суд доштум, суд нарафта будум. Бо чия, и қадаре ки ман шаҳрда гаштесам, ҳамаи и раҳо плакия, ягон ҷода пул дода игнесам, хонада анама қадар штраф ҷамъ шудага. Мерам радно, штрафома меспорам, кор боракома ништияк мекунам. Аму шаҳри худумда гап хабар мекунам радно. Нашод гуштин кардам желание дора любое время ба Миннесотара биёин, ҳам меҳмондоритон мекунам радно, ҳам гап хабар мекунем, ҳам бо движение мекунем. Короче, ман раҳ баромадагим ҳозир 13 соат нишон додиса, не ки 14-15 соат мера қатъи не хеле пробкаош радно. Зинда бошед. Ман 15 соати дигар раҳ даем радно, Миннесота мерам радно, 1000 чанд километр. Заправка омадем радно, заправка мекунем, дальше газ метем, шаҳри худмо радно. Чо кардӣ хола? Биё пистолети ту. Okay, wait. What would you like? Two. Two what? Oh, pump two? Yeah, pump two. How much? 50. $50? Yeah, Pump 50. two? Okay, pump two. Yeah, $50 da brez radno. Okay, put your card in, or do your card. Yeah. Good? I don't know, I have to wait till it's done processing. Okay. Thank you very much. Have a good day. You too. Welcome, Pete. Thank you. $50 da merezиш radno, polni bag namešava. Ona jač da ora ubara. Kubinem to, a un Minnesota чансу мехран мошини ма. Савар кан. Ной борон аби дачиво борон заде са руи чил рафте сам радно ра ҳанам мебини. Бо пеш як камаз истоде са рафте са. Камазо фасас. Она и камазо ро бара. Дай борони чӣ хеле рафте сам вайо ягон дурбин дорам. Ира бибаном яв нам мебини пештае ай руи си рафте сам. Трасаедаки бояд ай рӯз 120 брад. Ираби ола безаби бад нерадно. Гарени опасня, гарени бад. Ираби чашоб истодинаи мошин. Намераваи мошин. Короче, нам хели раҳои плакия бояд унҷа бести пул шабити. Ман ами чанд қашрия гузаштесам ина камеро задам. Фаҳмиди радно, инам хали ягон раҳ да пулмол надодам. Ҳама штрафо ба хонара омадеса. Я дунё шудага радно, я дунё. Ҳол мерам хонаку ҳисоб мекунем. Пули раҳам мумкин ягон я дунё ай короче. Неми раҳ да тутакада рафтаисам. Раҳ қати гузашта сардум я шаҳрай пешим биромад радно шаҳраби майда кай радно гарени бад интересне хушруа кай радно майда кай номуш Сиэтлай радно Сиэтлай дар штат Вашингтон дохил мешава. Короче гарени бад интересне офиси Microsoft Amazon ҳамиё да ҳами шаҳр бидай радно Сиэтл ном дора. Ира вич хе интересне айне мошин назанама. Наҷи қимапа. Нигоҳ кӣ радно гарени бад хели и қирика. Гарени бад хушруа. И центр шонай радно. Центри Сиэтл. Хато накидам агар. Хонои кӯҳна, домои кӯҳна. Била Америка радно любой ҷош обода, ҳама ҷош обода. Пишлоқ шаҳрҳои майда пайда кашираби 6 How much? 50 $50? yeah $50. okay thank you have a good day thank you короче бачаё ча бо заправка омадам радной ҳоли раҳним нашуда уже $100 да заправка кардем. Ман расходома нишон ҳам медодам, не ки ҳози ҳамин расходома нишон метам ки
я шахр ба я шахри ман рафтан чансумро аз худ мешарад ной фаҳмидӣ штоби шумо камтарак ба хитон набудоне ки ман чанд қадар меҳнат мекунам чанд қадар расход мекунам ки барам видео кунам барам и кунам у кунам ҳоли ним нашида ним зиёд нашида ина бо раҳи плаки онаи раҳои америкарао бара безорат мекунад ишда пул метӣ ушда пул метӣ канин биё ку бия дар киҷот бидозум ай дакс токум задаи модари деом канин хеле кор мекунад шатонао барам бия чӣ намеҷиқирад ной кида пул бутам беку ҳам хебу темеш бирем ина ҳиҷора наҷиқида падар пула мегири ё ҳуй хагзаре thank you тидам thank you наам хали дам ба дам раҳои плакӣ мешарад на яхе ҷоша мақсад пул надо гайсакои ман чикаго дар расидам радной чикаго радной дачшиво ами чикаго даунтаунш бақай радной дачшиво ами центрш чувакиниё падар настанамат модари ама тао бара қариб ами примо эфир да авария мекардем худо ба шигр бе ягон гап хабар гузашт короче 6 соати дигар ҳай мекунам радной хона да мерасам озиражда чикаго дарад ной даунтаун шаби чихе хушрӯай братан гарени бад киноай радной не ки ман да безеби бад ами чикаго маъқул нашид даунтаунш кор поруш маъқул нашид а так худаш чикаго хушрӯай радной ба қай мардорум радноёи лахти ҷигар ки дили мара медонанд ба чашми заргар мо ба кам қаноатем ба кам братем шумо звиздаем не ки шумо бракем ман кокс надодам балони отама беҳуда хафа накардам ягон одама гирди ма да бӯи одамай ман хат задамай танам дарди ғама ман наёфтам чизе ки дар кор буд касе дар кор буд ӯ серкор буд сумне ма да ҳурмати кас лозимай касе ҳурмат кард мебинам заимна иден ё чӣ дора ки ман мӯи сар маканам май ки камум ки гапша занам ай танум худам ҷавобгӯям то охирша ма то охирша надидам мерафтагиша ба гузашта салавот таваккал мон ба худо худо шоҳидаи оянда чӣ меша фардо назиқ нахирсан зиндагӣ братан шукрона ки хушбахтем да ҳақатан ба гузашта салавот таваккал мон ба худо худо шоҳидаи оянда чӣ меша фардо назиқ нахирсан